яке аз масъалаҳои муҳиме ки сарвари давлат дар мулоқоташ бо варзишгарон собиқадорон ва масъулини соҳа ба миён гузошт ин ҳарчи бештар ҷалб кардани духтарон ба варзиш ва тайёр кардани мутахассисон аз ҳисоби онҳон маҳсуб ёфт. таи 10 соли охир ин масъала тадриҷан ҳалли худро ёфта бешубҳа сафи духтарон ҳам ба навъҳои мухталифи варзиш зиёд гардид. тенниси майдонӣ аз ҷумлаи намудҳоест ки пайравонаш аз ҳисоби духтарон бештар аст. қаҳрамони барномаи мо Диана Иванихина сокини шаҳри Душанбе аст. Номбурда дилбохтаи бозии теннис аст. аз машқу тамринҳояш низ он қадар вақти зиёд сипарӣ нашудааст, вале дар зарфи фаъолияти кӯтоҳ тавониста бо комёбиҳои оламшумулаш эътибори давлатро дар арсаи байналмилалӣ бардорад. аз он хушҳол аст ки дар варзиш фаъолият менамояд, чунки ба воситаи варзиш дар қалби кӯчакаш тавонист ҳисси миллӣ, ватанхоҳию ватанпарастиро боз ҳам ҷойгузин намояд. нагуфта намонад ки Диана тамринро аз шаҳри Кулоб шурӯъ кардааст. Диана, намуди теннис яке аз намудҳои варзиши индивидуалӣ мебошад ки яъне барои омода намудани як варзишгар вақти зиёд сипарӣ мешавад ки он варзишгар яъне нозикиҳои ин намудро аз худ менамояд. чӣ сабаб шуд, яъне омили асосӣ дар чӣ буд ки шумо рӯ ба ҳамин намуди теннис овардед? ман аввал тенниса дар клуб сар кардам ва мо дар клуб зиндагӣ мекардем ва ман қатъи амаким гузашта истодем аз пеши варзишгоҳҳо ва ба ман теннис писанд омад ва ман гуфтам ба амакиам ки ман мехоҳам теннис равам ва маро ҳамонҷо теннис дод машқ кунам. бихостем бифаҳмем ки мураббии аввалини шумо ки буд? рӯзи аввале ки шумо анамин намуди варзишро машқу тамринро оғоз намудед, чӣ гуна буд? худро чӣ гуна ҳис мекардед? мураббии аввали ман Хоҷаев Аҳмадҷон буд ки ба ман теннисро ёд дод ва ман аз вай омӯхтам. дар аввал барои шумо омӯхтани намуди теннис мушкил набуд, зеро шумо бори аввал машқу тамринро дар анамин намуди варзиш шурӯъ кардед. дар аввал мушкил буд ва оста оста ман инро аз худ кардам ва осонтар шуд. чӣ қадар вақт сипарӣ шуд ки шумо нозикиҳои анамин намудро аз худ намудед? яъне дар он ҷо зарба задан бо ракетка буд ки тӯбро бо анамун ракетка равона месохтед? 3-4 моҳ шуд ман машқ кардам ва дастамро шуд ман зарбазаниро омӯхтам. хеле хуб. яъне ӯ мегуфтед ки пас аз муддати чанд моҳ шумо дар мусобиқаҳо иштирок намудед ва яъне мураббӣ то куҷо аз шумо итминон дошт, боварӣ дошт ки шумо аллакай омода ҳастед барои иштирок дар мусобиқаҳо? баъде ки ман машқа сар кардам, баъди 4 ё 5 моҳ дар шаҳри Кулоб мусобиқа шуд, мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ва ин аввалин мусобиқаи ман буд. дар он мусобиқа шумо бори аввал иштирок намудед. албатта ҳар як варзишгаре ки маротибаи аввал дар мусобиқа иштирок мекунад, як тарсу ҳарос ӯро фаро мегирад. ҳамин тавр ҳаст? оё шумо ба анамин ҳолатҳо рӯбарӯ шудед? бале, ман тарс доштам ва дар ин мусобиқа ман мағлуб шудам. вақте ки дар анамин мусобиқаи якуми худ шумо мағлуб гаштед, роҳафзода шудед? яъне нияти даст кашидан аз анамин намуди варзишро доштед? не, ман роҳафзода нашудам ва дар наздам мақсад гузоштам ки дар дигар мусобиқаҳо ман ҷо гирам. Диана, мусобиқаи дуюми шумо кай баргузор шуд ва то анамин мусобиқа баромад кардан чӣ қадар вақт шумо машқу тамрин намудед? баъде ки дар клуб мусобиқа шуд, баъди он 3-4 моҳ пас дар шаҳри Душанбе мусобиқа шуд, мусобиқаи ҷумҳуриявӣ шуд ва мо қатъи тими клуб омадем ба ин мусобиқа ва ман ҷои сеюмро ишғол намудам. вақте ки шумо дар шаҳри Душанбе дар мусобиқа баромад намудед ва то куҷо аз худ боварӣ доштед ки мақоми сеюмро мегиред? вақте ки ман ба шаҳри Душанбе омадам, ман боварӣ надоштам ки ман ягон ҷой мегирам, лекин ман сеюм ҷо гирифтам. аз анамин ҷои гирифтаи худ қаноатманд гаштед? бале, ман хурсанд шудам. хеле хуб. соли 2017 боз шумо дуюмбора ба шаҳри Душанбе омадед ва дар мусобиқаи теннис иштирок намудед. дар ин мусобиқа чӣ гуна натиҷа нишон додед? соли 2017 мо ба Душанбе омадем ва мусобиқаи ҷоми пойтахт шуд ва дар он мусобиқа ман сеюм ҷоро ишғол намудам.
оё дар назди худ мақсад гузоштед ки дар дигар мусобиқаҳо ҷои сеюм намоед, мақоми аввалро касб намоед? баъде ки ман ҷои сеюм гирифтам, ман дар наздам мақсад гузоштам ки бисёртар машқ кунам ва ҷойҳои аввалро сазовор гардам. Диана, вақте ки шумо мақоми сеюмро дуюмбора дар шаҳри Душанбе ишғол намудед, мураббии шумо то куҷо аз ҳамин натиҷаи нишондода қаноатманд мешуд? вақте ки ман бозӣ мекардам, камбудиҳои маро мегуфт ва нишон медод дар куҷо ман хато мекардам ва хеле хурсанд буд вақте ки ман ҷой мегирифтам. хуб, дар шаҳри клуб ҷалби варзишгар духтарон ба намуди теннис чӣ гуна буд? оё ба монанди шумо дигар духтарон ҳам машқу тамрин мекарданд? дар клуб духтар ҳам буд, лекин кам буд. чӣ тавре ки худи ӯ гуфт, аслан амакаш ба бозии теннис раҳнамояш кардааст ва дар пешравию муваффақияташ маҳз дастгирии беандозаи эшонро дар мадди аввал мегузорад. айни ҳол Диана ҳамошҳои таълимиву тамриниро дар шаҳри Душанбе мегузаронад. ба ҷуз сабқати шаҳри Кӯлоб, вай дар марказ борҳо дар мусобиқаҳои хурду калон фаъолона ширкат варзидааст. нозикҳои теннисро дар марказ шаҳри Душанбе аз Абдурасул Муҳиддинов омӯхт. соли 2018 буд Диана якумин бор ба шаҳри Душанбе ба мусобиқаи ҷумҳуравӣ омада буд ва дар он ҷо вақти баромад карда буд, ман дар он ҷо бозии вайро дида ба як хулосае омадам ки ба ин ҷавондухтар ёрдам кардан дар кор, дастгирӣ кардан дар кор ки ин дар оянда метавонад байрақи Тоҷикистонро баланд бардорад. айни ҳол шумо дар шаҳри Душанбе машқу тамринро идома дода истодаед, яъне зери роҳбарии мураббӣ Абдурасул Муҳиддинов. хуб, дар бобати ҳамин машқу тамринҳо дар шаҳри Душанбе каме суҳбат намоед. чӣ гуна аст дар ин ҷо машқу тамринҳои шумо? дар шаҳри Душанбе мураббии ман Муҳиддинов Абдурасул мебошад ва барои ҳамаи мусобиқаҳо аввай маро тайёр мекунад ва мефаҳмонад. хуб, дар шаҳри Душанбе машқу тамринҳо чӣ гуна аст? шароитҳо чӣ гуна аст? чӣ гуна бо дигар духтарон машқу тамрин мекунед? дар шаҳри Душанбе машқҳои мо зур мегузарад ва шароитҳои мо хуб аст ва камбудӣ нест. аслан теннис дар Тоҷикистон таъриху пайдоиш ва анъанати миллии худро дорад ки ҳанӯз соли 1929 бозии теннис ба роҳ монда шуд. бо мурури замон ин намуди бозӣ мақбули кӯдакону наврасон гардид ва дар минтақаҳои мухталифи кишварамон мактабҳои он созмон дода шуд. гузарондани мусобиқаи байналмилалӣ оид ба теннис ҳам ба таъриху пайдоиш ва анъанати хоси он заминаи мусоид фароҳам овард, зеро маҳз дар даврони соҳиб истиқлол гаштани мамлакатамон майдони тобистонаи теннис бунёд карда шуд. пас аз 6 моҳи корӣ Диана ба мусобиқаҳо баромад кард ва таҳти назорати худам буд ки ман шахсан ҳар як бозии вайро тамошо карда ба худам таҳлил мекардам ва ҷое ки минус дошт кор мекардам, ҷое ки мисол аз ҷиҳати рӯҳан дастгирӣ мекардам ва пас аз ин мусобиқаҳои дохилӣ буд ки дар шаҳри Душанбе баргузор мегардид, баромад мекард ва ҷои аввалро сазовор мегардид ва хеле кор кардем. ман фикр мекунам як соли дигар дар кор ки кор карда ва сафарҳои хизматиро зиёд кардан дар кор ки холҳои байналмилалӣ гирад ва чашмаш ҳуй шавад. Диана, дар шаҳри Душанбе, яъне соли 2018 мусобиқаи байналмилалӣ барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор шуд ки дар он ҷо шумо иштирок намудед. хуб, рақобати шумо чӣ гуна буд? ман дар ин мусобиқа дута сеюм ҷо гирифтам, ята дар бозии инфиродӣ, ята дар бозии ҷуфтӣ ва дар бозии инфиродӣ барои сеюм ҷо қатъи бозингар аз Украина бозӣ кардам ва вайро мағлуб кардам. хуб, дар ҳамин мусобиқаи ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон шумо иштирок намудед, вақте ки бо дигар варзишгарони дигар кишварҳо
рӯбарӯ шудед, хубовозмоӣ кардед, чӣ гуна буд? Худро чӣ гуна ҳис мекардед? Оё эҳсос мекардед ки рақиб аз шумо пурқувваттар аст? Қувваи вай бар ман баробар буд, лекин ман кӯшиш кардам ва вайро мағлуб кардам. Диана, албатта намуди теннис ба якчанд шохаҳо ҷудо мешавад, намуди инфиродӣ, намуди ҷуфтӣ. Барои шумо бештар кадоме аз ин намудҳо осонтар аст? Инфиродӣ барои он хуб аст ки ту бозиро ба фикри худат мекунӣ. дар воқеъ машқу тамринҳо барои варзишгар марҳилаи омодагӣ ба ҳисоб меравад. мусобиқа бошад имтиҳон аст, аз ин ҷост ки мураббӣ танҳо дар сабқат то кадом андоза тайёр будани шогирдро дарк мекунад. дар мусобиқаи анъанавии байналмилалӣ теннисбоз духтарони тоҷик хуб бозӣ карданд. ба иқрори мураббӣ Муҳиддин Абдурасулов, ҳадафи мусобиқа бештар тарғибу ташвиқи теннис, такмил додани дараҷаи тахассусии варзишгарон, ҳарчи бештар сафарбарнамои онҳо берун аз марзи ватан ва ривоҷ додани дӯстиву рафоқат байни наврасон маҳсуб ёфт. Диана зеҳнаш хеле хуб аст. Вақти як усулро ба вай нишон медиҳӣ ва саривақт ба худ мегирад ва саривақт кор мефармояд ва медонад кай кор фармояд ва кай не. аслан бигирем бозии теннис дар назар хело осон менамояд, вале ин тавр набуда аз варзишгар меҳнати зиёдро тақозо дорад. аз ин ҷост ки теннис тактикаву техникаи махсусро талаб мекунад. теннис ки варзиши индивидуалӣ аст, барои тайёр ва омода кардани варзишгари лаёқатманд заҳмати беандозаро тақозо медорад. аз ин рӯ донистани сабку услубҳои хоси теннис басанда набуда, балки аз худнамоии корҳои назариявӣ, гузарондани машғулиятҳои таълимиву тамринӣ берун аз марзи ватан шарт ва зарур аст. баъзе варзишгарон аст ки дар дохили ҷумҳурӣ нағз баромад мекунанд. рақибони худашро ҳамашро омӯхтааст. медонад бо инаш чӣ хел бозӣ кунад, бо ваяш чӣ хел бозӣ кунад. вақте ки берун аз давлат мебироӣ, рақиб ношинос, ҷой ношинос ва варзишгар худро гум мекунад. барои ҳамин сафарҳои хизматӣ хеле муҳим аст, барое ки варзишгар бисёр баромад мекунад дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ва як таҷрибаи хуб мегирад. вақте ки ба мусобиқа мебарад, на тарсида, озодона баромад мекунад. барои ҳамин ман фикр мекунам, барои шахсан барои Диана мусобиқаҳои байналмилалиро зиёд кардан дар кор, барои он ки дар Тоҷикистон рақибони бақувват надорад. Диана ба ҷуз мусобиқаҳои байналмилалии дохилӣ, инчунин дар сабқати Малайзия ширкат варзидааст. алалхусус ширкати ӯ дар мусобиқаи байналмилалии кишвари Малайзия шоистаи таҳсин аст. соли 2018 бори аввал шумо берун аз марзи ватан дар мусобиқаи байналмилалӣ, яъне дар кишвари Малайзия иштирок намудед. дар он ҷо чӣ гуна натиҷа нишон додед? дар он ҷо ман ҷои сеюм ишғол намудам. барои ан ҳамин дар мусобиқаи байналмилалӣ иштирок намудан, шумо тӯли чанд рӯз бо мураббии худ машқу тамрин намудед ва чӣ гуна омодагӣ дидед? вақте ки мо машқ мекардем, мураббиамон ба мо мегуфт ки мо дар мусобиқаҳои байналмилалӣ равем ва парчами Тоҷикистонро баланд бардорем ва сазовори ҷойҳои намоён шавем. вақте ки шумо дар ан ҳамин кишвари Малайзия мақоми сеюмро гирифтед, мураббии шумо қаноатманд шуд? мураббиам хеле хурсанд шуд ки ман бори якум рафтам ба мусобиқаи байналмилалӣ ва ҷои сеюмро ишғол намудам. рақибонаш аз тамоми дунё буд ва рақибонаш хеле хуб буданд. аслан бозингаро аз Япония, аз Таиланд, хеле бозингарои пешрафта буданд ва хеле таҷрибаи калон доштанд, лекин Диана хуб ҳаракат кард. ман аз ӯ розӣ ҳастам, аз бозию, аз натиҷае ки вай нишон дод, ман розӣ ҳастам. барои шумо иштирок намудан дар ан ҳамин мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ дошта мушкил набуд? зеро бо дигар ҳарифоне ки шумо рӯбарӯ мешудед, аз тактикаву техникаи он варзишгар бохабар набудед? мушкил буд, лекин ман кӯшиш кардам ва
ӯро мағлуб гардонданд. дигар мусобиқае ки берун аз кишвар шумо иштирок намудед, ин мусобиқа дар ҷумҳурии Бангладеш буд ки дар он ҷо ширкат варзед, вале бе медал ба ватан бозгаштед. Сабаб дар чӣ буд? Сабаб дар он буд ки ман ҷой нагирифтам, ман тарс доштам ва натонистам вайро мағлуб гардонда. моҳи марти соли равон мусобиқаи теннис байни наврасони 10, 13 ва 14, 17 сола дар қасри теннис доир гардида буд. дар сабқат ба ҷуз теннисбозони навраз аз шаҳри Душанбе, инчунин даставо аз минтақаҳои мухталифи кишварамо ширкат варзиданд. сабқати мазкур марҳилаҳоро дар бар гирифт. аниқтараш дар марҳилаи аввали шаҳрӣ ва вилоятӣ беҳтаринҳо ба ҳаққи ширкат дар даври ниҳоиро пайдо карданд. вақте ки варзишгар ҳаваси зиёд дорад, вай то охира меравад. мисол агар гирем Нишод Назаров чандсола кори зиёд аст, ки шумо мебинед зиёда аст. агар хато накунам 30 сол аст дар ҳамин намуди варзиш аст, ки Нишод Назаров то охира рафтанд, то охира баромад карданд, ғолиби мусобиқаи олимпӣ. хеле ва ман фикр мекунам ин ҳама аз ҳамон шахсият вобаста аст. вақте ки варзишгар худаш мехоҳад то охира баромад кунад. мисол агар дар таҷрибаи мо гирем дар теннис, бисёр варзишгарони мо мисол мо тайёр мекунем, машқ мекунем, бо вай мегардем сафарҳои хизматӣ, камтар холҳои байналмилалӣ кор мекунад, 16 ба медарод ё 17 ба медарод, падараш мегӯд ё модараш мегӯд ин бояд дарс хонад, ин бояд оянда духтур шавад, ё ин бояд, яъне кам аст оилое ки мефаҳманд ки мисол агар ҳамин фарзандашро дастгирӣ кунанд, вай дар оянда метавонад як варзишгари хуб шавад. то ҷое ки мо маълумот дорем, шумо бештар дар ҳамин мусобиқаҳои, яъне барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок мекунед ва натиҷаҳои гуногун нишон медиҳед. хуб, соли 2019 дар ҷоми президент ҳам иштирок намудед ва мақоми чандумро соҳиб шудед? дар соли 2019 ман ҷои сеюмро дар инфиродӣ гирифтам ва ҷои якумро дар ҷуфтӣ. дар намуди ҷуфтӣ, яъне шумо ҷои аввалро гирифтед, фикр мекунам ки ин яке аз беҳтарин натиҷа дар коромаи варзиши шумо ба ҳисоб меравад ва мехостем бифаҳмем ки дар ҳамин намуд ҳамдастаи шумо кӣ буд? аз Тоҷикистон буд Яхяева Наргиза буд, ки вай ҳам хеле бозингари хуб буд ва ман ҳамроҳи вай ҷои якумро ишғол намудем. соли равон дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ иштирок намудед, дар он ҷо аз ҳама варзишгари беҳтарин эътироф гардидед. охирон мусобиқа ман ҳам дар инфиродӣ, ҳам дар ҷуфтӣ ҷои аввалро гирифтам. рақиби пурқувват надоштам ва аз дигар бозингаро хубтар бозӣ кардам. бояд гуфт ки ин намуди олимпии варзиш дар Тоҷикистон дар ҳоли рушд аст ва хоҳишмандони бозии теннис сол то сол зиёд мешаванд. зимнан ҳоло дар кӯчаи Карамови шаҳри Душанбе маҷмӯаи универсалии варзишӣ бунёд меёбад, ки дорои толорҳо ва майдонҳои гуногуни варзишӣ мебошад. аз ҷумла 7 майдони омӯзиши теннис, ҳар яке 150 ҷойи нишаст ва қасри теннис 3000 ҷойи нишаст доранд. майдону майдончаҳои теннис ҳам барои омӯзиши ин намуди олимпӣ ба хоҳишмандон ва ҳам барои мусобиқаҳои маҳаллию байналмилалӣ пешбинӣ шуданд. бо дастгирии кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ман имконият дода шуд ки ба ҷумҳурии Камбоҷаи Пномпен равам ва дар он ҷо ҷумҳурии Тоҷикистонро муаррифӣ кунам дар ҷаласаи Осиё, ки барои гирифтани мусобиқаҳои байналмилалӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон буд. ман дар он ҷо иштирок карда давлати худамро хеле муаррифӣ кардам ва гуфтам ки Тоҷикистон метавонад мусобиқаҳои Осиё гузаронад ва мусобиқаҳои байналмилалӣ гузаронад. ва дар ҷаласаи охирон ки дар ҷумҳурии Португалия дар шаҳри Лиссабон баргузор гардида буд, ман дар он ҷо баромад карда ва бо дастгирии Федератсияи тенниси байналмилалӣ тавонистем ҷоми президентро дар тақвими байналмилалӣ гузорем, ки дар тақвими байналмилалӣ ҳаст
ва вақте ки мусобиқа дар сатҳи байналмилалӣ аст, яъне дар рӯйхати ITF аст, тамоми варзишгарон барои гирифтани холи байналмилалӣ ба давлати мо мебиёнд. Ин як пешравии давлат аст. Машқамро бо дастгирии Мухиддинов Абдурасул ки вай мураббиам мебошад ва дигар чизҳоро ба ман президенти Федератсияи теннис Саидов Шоин ёрдам медиҳад ва директори мактаби теннис Баротов Дилнавоз, ки ман миннатдории худамро ба вайо мерасонам. Диана, анамин муддати 4 сол шумо машқу тамрин намудед. Оё гуфта метавонед ки чизеро аз худ намудеду ва оё омода ҳастед ки дар анамин мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ яъне ҷаҳонӣ иштирок намуда натиҷаи беҳтаринро касб намоед? Ман 4 сол шуд машқ кардам ва ин ҳоло кам аст. Ман бояд бисёртар машқ кунам ва дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ҷой гирам. Диана, албатта ҳар як варзишгаре ки машқу тамрин менамояд солҳои зиёд, мақсади ягонаи ӯ дар бозиҳои олимпӣ иштирок намудан асту, яъне парчами кишвари азиз худро баланд бардоштан аст. Оё ин гуна мақсаду ниятҳо шумо доред? Бале, ман орзу дорам ки бисёр машқ кунам ва дар бозиҳои олимпӣ иштирок кунам ва парчами давлатамонро баланд бардорам. Диана, албатта соли равон ҳам мусобиқаи байналмилалӣ барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар назар аст ва мо низ итминон дорем аз шумо ки дар анамин мусобиқа иштирок мекунеду натиҷаи беҳтарро нишон дода ва дар оянда боз дар ана ҳамин бозиҳои олимпӣ ширкат варзида шаъну шарафи кишвари азизамонро баланд мебардоред. طبق معلومات مسابقه آخرینی که سال روان برای دریافت جام پایتخت صورت گرفت، برای ورزشکاران مرحله آمادگی به سبقت منبعد محسوب یافت. سال گذشته اکثریت زینه‌های افتخاری برای دریافت جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان نصیب تنیسبازان تاجیک گشته بود. قهرمان برنامه‌مون امید دارد تا در آینده بیشتر در مسابقه‌های سطح بین‌المللی داشته نیروسنجی نماید. می‌خواهم که مثل دیانا ورزشکاران در صف تنیس زیاد شوند.